Салом алайкум. Алейкум, ака. Баландтар гап зан. Хита муаррифӣ мекардӣ. Донор, Клевер Мо Донор. Клевер Мо Донор. Мақсад ай ҳузур овардан ба офиси мо? Шогирд вызов додай. Шогирд? Шогирди худат? Кия шогирдат? Лил Донор. Лил Донор ё ин ки Дейси. Пеши вызов додан ҳамон рӯз некшалиш кард. Чӣ гап шуда, ки шогирд буда, устод вызов додааст? Фити қати мигрант ча як рӯз қафо мондем. Ту монди қафо? Ай кадом сабаб? Я одами группаи дигам хафа шидаги буд, бояд ман пиштоя мерафтам. Барои ҳамқа шогирд ай устод хафа шида. Охи мегӯянд ку, Саъдиё, Шерозиё, таълим мадеҳ бадзодро, бадзод соҳиби илм шавад, сангсор кунад устодро. Ана ҳамин хелай, бачаҳо. Аввалиш ки ман хиёл мекунам, и сабаб намешавад барои якдигарита хеста батл файрод кардана. Хая, ки уш проблемаи шумоай, уш проблемаи шумоай. Ва баъд чӣ хеле ки, мисол, хабар дорӣ ё ки медонӣ, намедонӣ, ай рӯи қоидаҳои майдони батл ҳар нафаре ки якум бор батл мебураю ё ин ки ҳоли ба мухлиси батл ношиносай, бояд як чанд мисра кати маҳорати худша нишон диҳад. Ва ба фикрам, шогирдат гуфтагие, маҳоратша шогирдат нишон дод. Мебинем, устодаш чӣ мегӯяд. Хая, чорта мехонем. Омадам ай донишгоҳ, мегам батлай, ки қати ки шогирдат ӯ беақлай. Боварим наомад, нахоб бароя муша бигри, бардори, бари бар макани бакунуш. Раҳмат, муҳтарам мухлисои, мухлисо, подписчико, меҳмонони канали майдони батл. Чӣ хеле ки хоҳиш кардагӣ буден, бачаҳо маҳоратшона пешаи батл биромадан дар шумо нишон метавам ва ами чор Чи дига, ака, ами батла пешаи Рамазон монда мешавад? Пешаи Рамазон мо рӯзи 28-ум батл дорем. Мутаассифона, ӯ рӯз монда наметавонем батл, ба сабабе ки шумо тайёр шида наметавонед то ӯ рӯза. Ай ҳамин сабаб. Не ки агар гӯя, ай мо то 28-ума тайёр мешем. Тайёр мешам, агар тайёр мешӣ. Баъди Рамазон. Барои ҳамин намешава. Чӣ хеле ки дар чор мисраи худаш Донер маҳоратша нишон дод, хеле ғазабнокай нисбат ба кори кардагии шогирдаш. Хайр, мешава хеле. Бачаҳо, як бор дигар раҳмат барои омадан ба офиси майдони батл. Бо сарбаланду хонаобод бошед. Дар ссылкаи дар таги видео будагӣ ба хотири дастгирии ҷавоно, чеҳраҳои нави батли тоҷик даромада посещения куневу дастгирӣ кунед бачаҳоро. Саломат бошед. Лака бат издивейша меша. Боше, бача. Надеюсь.